Додгоҳи олии Тоҷикистон, Паймони Миллии Тоҷикистон, эълофи созмонҳои мухолифи давлатро дар хориҷа, созмони ифротгаро ва террористӣ эълон кардааст. Аъзои эътилоф ҳалномаро беасос хонданд. Додгоҳ рӯзи 11 октябр бо нашри баёнияи расмӣ гуфт, аризаи додситонии кулро дар бораи иттиҳоди террористӣ, экстремистӣ, эътироф кардани ташкилоти Паймони Миллии Тоҷикистон қонеъ карда, аз рӯзи 15 августи имсол фаъолияти онро дар қаламрави кишвар манъ намуд. Бар асоси ин қарор, вебсайтҳои ин созмон дар Тоҷикистон баста мешаванд ва воридоту нашри видеову варақаҳои тарғиботи он манъ аст. қарори Додгоҳи олии Тоҷикистон беасос аст ва ҳеҷ заминаи воқеӣ надорад. ҳукумати Тоҷикистон одат кардааст ки ҳар нафаре ки ё ташкилоте ки ба сиёсати ғалати онҳо розӣ нест ё аз сиёсати ғалат нодурусти онҳо танқид мекунад, онҳоро ба гурӯҳи террористию экстремистӣ шомил менамояд. Паймони Миллии Тоҷикистон ки моҳи сентябри соли 2018 дар хориҷ таъсис ёфт, аз анҷумани озодандешони тоҷик, ҷунбиши ислоҳот ва рушд, ассотсиатсияи муҳоҷирони Осиёи марказӣ ва ҳизбе дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ ташкил ёфтааст. Додгоҳи олии Тоҷикистон ҳизби наҳзати исломиро соли 2015 мамнӯъ ва террористӣ эълон кард. Раҳбарияти ҳизб ки дар хориҷа қарор доранд, айбномаро рад мекунад. Раҳбарони 3 созмони дигар низ аз Тоҷикистон берун шуда дар хориҷа ҳастанд.